Ассалому алайкум. Ҳозир мана аввали баҳор мо як амали дигари агротехникиро боғда иҷро мекунем, ки ин амал бисёр барои боғ зарурӣ мебошад, барои дарахтҳо. Ин амали пабелкани сафедкунии дарахтҳо. Ин амала бояд дар муддати мавсим мо бояд ду бор гузаронем. Аввали баҳор ҳам пеш ай хунукиҳо. Ай сабаби он ки тарафҳои мода он қадар хунукӣ сахт намекунад, мо ҳамин амала ҳар сол як бор аввали баҳор мегузаронем. Яъне он минтақаҳое ки наздикҳои хунукии сахт доранд, онҷо ҳатман ҳамин амали сафедкуниро бояд ду бор гузаронем, барое ки як функсия ҳамин сафедкунии дарахтҳо ҳамин ки дарахтҳоро ай хунукии сахт муҳофизат мекунад. Анакун ҳозир мо пеш ай ҳамин амала кардан чӣ кор бояд кунем, кадом корро анҷом диҳем. Мана ҳамин дарахтҳоро мо ҳар як қатор бояд дида мебароем. Мана ҳамин дарахтҳое ки ҳамин ҳолатда ҳастанд, мана бисёртар ҳамин ҳолат дарахтҳои мода, боғи мода ҳамин гелосда камтар ҳасту, дарахтҳо камтар ҳамин хел ҳолатда ҳастанд. Яке ба ҳар ҳол ҳаст гелосда, дигар дарахтҳо ин хел нест. Яке ба ҳар ҳол бояд ҳар як қаторро мо ҳамин хел дида мебароем. Мана ҳамин ки пӯст вақте ки ҷудо шудагиай ҳамина ё корча қатӣ ё секатра чӣ қатӣ агар яъне қулая ҳамин чизоро мегирем. Баъд бо дарахт мана тани дарахт гарчанде тоза бошад, ана хел вай бировардагиай ширеш, ана ёро тоза мекунем пеш ай сафед кардан. Ҳамина ҳар як қатор ҳам хел дида ҳамин яъне ҳамун танои ҳам дарахта омода мекунем барои сафедкунӣ. Баъд мо сар мекунем барои сафед кардани дарахтҳо. Барои сафед кардани дарахтҳо, яъне танаи дарахтҳо, мо аз оҳак, купруси мис ва мана мехе клей ки барои сохтмон истифода мешавад, клей пива истифода кардем. Мана оҳак ва купруси мис барои дарахтҳо вақте ки мо танаи дарахта сафед мекунем бисёр аҳамияти калон дорад. Мана ин клейро мо барои чӣ истифода кардем, ки агар мо вақте ки сафедам мекунем, баъди сафед кардан агар боронам ки шавад, ҳамин шусташавии ҳамин танаи дарахтҳо, ҳамин оҳаке ки ё купруси мисе ки мо якҷоя карда шакидагием, барои ҳамин шусташавӣ ба амал наояд, мана ин клей мо истифода мекунем. Мана ҳозир мо ҳамин оҳака тайёр кардем. Мана дар 60 литр об гирифтем. Мо аз рӯи кадом миқдор мегирем? Дар 10 литр об 3 килограмм оҳак, ним килограмм купруси мис ва дар ҳар 10 литр об 200 грамм клей илова мекунем. Мана ҳозир вақте ки мо тайёр кардем ҳамин яъне он оҳака, ҳамин 60 литр об рафт. ҳамин 60 литр обда мо 18 килограмм оҳак, 3 килограмм купруси мис ва 1 кило зиёдтар, 1 кило 200 грамм клей мо истифода мекунем. Баъди омода шудани вақти пешакӣ тар мекунем. Баъде ки ҳамин оҳак тайёр шид, мо ба сафед кардани дарахтон сар мекунем.